барои корбарон зарур аст ки аз гузарвожаҳои мустаҳкам истифода бибаранд. пеш аз ҳама истифода бурдани гузарвожаҳое ки бештар дар худ ҷумлаҳо доранд. яъне ба қавли имрӯза корбарони замонавӣ гузаштан аз пасворд ба пасфраз, яъне аз гузар калимаҳо ба гузарвожаҳои калон ҷумлаҳо. барои ҳамин ҳам шумо дилпур навшавед аз оне ки шумо дар гузарвожаи худ, яъне дар пароли худ ҳарф ва рақам ё ин ки калимаҳоро истифода мебаред. шикастани онҳо мушкилӣ надорад барои одамоне ки қалоб ҳастанд дар интернет. нигоҳ доштани ҳамёни электронии худ. то ин ки аз ҳамёни электронии шумо пулҳоятонро надузданд, танҳо ба он фурӯшандаҳои боэътимоде ки дар шабакаҳои ҷаҳонӣ ба савдо машғул ҳастанд ё ин ки худи шумо ба тиҷорат машғул ҳастед, ҳаракат кунед танҳо ба одамони боэътимод ҳамёни худро, рақамҳои худро равона намоед. ҳар гуна паёмакҳоро ба шахсони сеюм ҳангоми додугирифт намудани тиҷорат равона насозед. ҳангоми равон намудан ва қабул намудани паёмҳо тариқи почтаи электронӣ ва ё ин ки паёмҳо тариқи смс ва умуман шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаракат намоед ки ба ҳар гуна пайвандҳо ворид нашавед. яъне дӯст бошад, рафиқ бошад, ҳамкоратон бошад, набошад, ба шумо ҳар гуна пайвандҳоро равон намуданд. рӯсҳо мегӯянд ссилки, ворид нашавед. ба ҳар гуна саҳифаҳо даромада иҷозат надиҳед ки саҳифаи иҷтимоии фейсбуки шуморо хониш намояд, анализ намояд, ташхис намояд. вақте ки шумо иҷозат медиҳед, ба мисоле ки гузаштан аз як пайванд ба пайванди дигар ҳангоми муайян сохтан шумо дар ҳаёти пештара кӣ будед, ё ин ки мехоҳед фаҳмидан дар оянда кӣ мешавед, ё ин ки мехоҳед бифаҳмед ки ҳамрафиқи шумо, шарики шумо ё дӯстписари шумо бояд чӣ гуна бошад, шумо иҷозат медиҳед ба он саҳифаҳои сеюм пурра саҳифаи шуморо ташхис гузаронанд. аз ҳамин лиҳоз ин як қисми равонӣ аст ки бемушкилӣ метавонад ба шумо як маълумоти кӯтоҳи ҷолибро пешниҳод намояд ва шумо аз ин хурсанд мешавед. истифода бурдани барномаҳои литсензионӣ, чӣ дар дастгоҳи мобилӣ бошад, чӣ дар дастгоҳҳои компютерӣ, аз навсозӣ намудани онҳо мунтазам вақте ки талабот дорад, ба қавли компютерӣ гӯем агар обновление, ҳеҷ вақт аз навсозӣ даст накашед, ҳаракат намоед ки навсозӣ намоед. истифода бурдани барномаҳои антивирусӣ ва мунтазам аз навсозӣ намудани ин барномаҳои антивирусӣ, чунки агар шумо барномаро насб намоеду ӯро орову тору надиҳед, аз нав насозед, ороишаш нагардонед ва як мисли ҷуздони нодаркор дар хонаи шумо дар пешдолон нигоҳ медоред, ҳамин гуна аст. барои ҳамин чӣ барномаеро ки дар компютер ё дастгоҳи мобилӣ худ насб мекунед, аз навсозӣ намоед. дар баробари ин ҳангоми дар дастгоҳҳои мобилии худ насб намудани барномаҳои сеюм даст кашед. бубинед ва бидонед ки ин барномаҳо чиро талаб мекунанд. масалан, мисоли оддӣ, вақте ки шумо барномаи таҳриргари аксро дар дастгоҳи мобилии худ насб менамоед ва ӯ иҷозат мепурсад аз шумо дастрасӣ ба контактҳои шумо ё ин ки дастрасӣ ба картаи банкии шумо. эътимод накунед ба ин гуна барномаҳо, чунки барои барномаи таҳриргари акс чӣ дар кор аст контактҳои шумо ё ин ки чӣ дар кор аст реквизити бонки шумо. аз ҳамин лиҳоз шумо пеш аз ҳама ҳамчун корбари замонавӣ, ҳамчун корбаре ки метавонад аз саводнокии рақамии худро сайқал дода, маҳорати худро нисбат ба истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам маҳорати худро сайқал диҳад, шумо бояд пеш аз ҳама амнияти иттилоотӣ, беҳдошти рақамиро риоя намоед. қоидаҳои оддитарине ки ҳар як шахс бояд ҳангоми истифода бурдан дар шабакаҳо корбар намояд. суоли дуюм, ҳангоме ки шинос, дӯст, рафиқи шумо ё ин ки ягон шахси машҳуртарин ситора бошад, актёр бошад ё ин ки ягон нависанда бошад, ба шумо ҳар гуна паёмакҳо мефиристонад ва дар дохили паёмаки онҳо ҳар гуна матну аксу видеое ки зидди террористӣ ё ин ки бархилофи террористон дар бораи ҳамрадифи ҳар гуна гурӯҳҳои мамнӯъ дар тоҷикистон аст равона месозад. чӣ бояд кард дар ин маврид? ҳамчун корбари шабака шумо бояд фаромӯш насозед ки хоҳ шинос бошад, хоҳ дӯст бошад ё набошад, шуморо аз сайберозорӣ нигоҳ намедорад, эмин нигоҳ намедорад ва шумо метавонед қурбони сайберозор гардед. дар мавриде ки шумо ба он пайвандҳое ки ба шумо шахсони машҳур ё дӯстатон равон кард ворид шудед, лайк мондед, аз нав бознашраш намудед ё ин ки дар баробари ин ягон шаҳр навиштед, надонистани қонун шуморо озод намесозад. мутобиқи кодекси
маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд ба ҳар гуна сомонаҳои расмие ки бар хилофи қонунгузории ҷумҳурӣ ҳастанд, бар иззати нафси миллату нажоду забону дин мерасанд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Шумо дониста ё надониста лайк мондед, шарҳ навиштед ё ин ки аснав бознашраш кардед, репост кардед, шуморо метавонад ба ҷавобгарӣ кашанд. Ва барои оне ки шуморо ба ҷавобгарӣ накашанд чӣ бояд кард? Ба ин гуна пайвандҳо намедароем ва агар ба шумо равона намуданд скрин акси он навиштаҷотҳоро мегирем, шуморо таҳқир ё таъбиз намуданд, ҳатман скрини онҳоро гирифта ба мақомотҳои дахлдор хабар мерасонем ки фалон шахс ба ман ҳар гуна паёмакҳои равона месозад ки бар иззати нафси ман мерасад ва дар баробари ин оромии ватану миллати манро вайрон месозад. дар баробари ин боз чӣ корҳо карда метавонед? шумо метавонед ба ҷурсозии барнома ворид шавед, хоҳ фейсбук бошад, инстаграм бошад, тикток, ба он аккаунте ки ба шумо ҳар гуна паёмакҳо равон мекунад дароед, онро ҳамчун ҳафзанома равонкунанда спамер пахш намоед ва гӯед ки ин шахс ба шумо ҳар гуна маводҳои нолозим равона мекунад ё ин ки ин аккаунти фейкӣ аст. дар ин маврид шумо далелсанҷии худатонро руш медиҳед. Шумо мебинед ки дар асл ин шахс ҳамун дӯсти шумо аст ё нест. дар асл метавонад саҳифаи фейсбукии он дӯсти шумо бошад ё ки саҳифаи фейкии он ситора бошад ва дар баробари ин бархилофи қонунвайронкунӣ мегардад. аз ҳамин лиҳоз шумо бояд ба мақомотҳои дахлдор хабар расонед ва дар баробари ин шикоятро ба он саҳифаҳое ки ҷурсозиашон нисбати таҳқиру таъбиз ба инобат гирифта шудааст равона намоед. танҳо ҳамин амалҳо шуморо метавонад ҳифз намояд дар шабакаҳои иттилоотӣ. аз амнияти иттилоотӣ ва беҳдошти рақамӣ фаромӯш насозед. корбари замонавии асри муосир ин на танҳо навиштан ва хондан аст. корбари замонавӣ ин доништан ва доштани саводнокии рақамӣ аст ки ҳам амнияти иттилоотиро дар бар мегирад ва ҳам дар баробари ин як корбаре бояд гардед ки муҳтавои хуби тоҷикию фоидаоварро дар шабакаҳои ҷаҳонӣ паҳн намоед.